Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Дадош, компания Smile айку семечки нобродиан мазза. Худам хӯрдам, шумо биям омда. Мазза мекардим диам. Дуруст мету? Ҳа, нас. Ча киштед? Ай TikTok бинам духтарча хушрӯ буромдоси буромдос як дида дида лайк мондосам. Фигура чоша бина. Хушрӯча. Ман кор мекунам. Занак? Ҳа, дадош. Яба биё. Ҳозир ман ба Хусрав ошном телефон кард. Мо лайба имшаб клубба мерафтем. Якта ошномо Россия омдаги буд, клубба рем гуфтасам ба клубба мерем, ман думи сеи шабба мебиём. Ҳама хор рафтан гирам. Майлашми? Клубба мерида? Ҳа, майлаш эҳтиёт шуда рафта бит. Занак? Ҳа, дадош, бо чизе? Вай, мо паге бачаҳо ки кӯва мерафтиги, кӯва. Зимистонмон тут шашликча пашлик гӯшо пухта мекунад ку. Ҳамин хелак мекардаги мо як шаб ду шаб намебиём ман. Ошноам ки мерам. Майлаш анҷомҳои ғафсона гиред, ягон хирс нахӯрада? Алло. Хусрав вай нашуд, вай гуфта ки чизе ки гӯям ҳа гуфтааст. Клуб гӯям майлаш мегӯяд, кӯ гӯям майлаш мегӯяд. Энтиам мехӯме? 8 март гузарад, сони газ.